حال دارین خوبین سازین مردم غریب دایی گپ چپی آخر چی گپ خبره کن عقل کنین مردمی که در شهر مسکو هستین کیای دایجا بچه‌های مسکو بیاین کم کم کوی افیر دaya صحبت کنیم خب که سلام علیکم چی حال داره مردم سازه خوبه تینجه سلامتیتون خوبه خب کیای در پرامو افیر کو افیر یا پدیلیت سکنین ما در توجیستان قرار داریم اخی کو ای گپ خبرها نقل کنه چی گپ اخی ما درک نداریم یگان چی قد وایما کرسیا ناو سوید نبود سویاز نبود ناو سوید اومده سویاز پیدا شده کو نقل کنه چی گپ ما به درک ما همه چی سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته افیر پدلیت سکنن برادرای عزیز افیر پدلیت سکنن کو مردم یا بیویا افیر پدلیت سکنن کو مردم بیویا کیای کو اینجا کدام افیر ده بچه گرفتی رفتی نه من دامی توجیکستانم ای چی گپ خبرای گپ خبرو را فهمیدم باور کن نصرانی و گنداو بزیب گشت چی حال دارین کو در ملک غریب و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته یا چی زنگ زده سیانده کیای در مسکوا کیای کو اینجا یک одамои Москва будагӣ кане биёен эфир дурӯен 4 та суҳбат кунем ку Шариф Назаров хуш омадӣ биё бародар гапу хабаро безеб ака чӣ безебаёхӣ ку чӣ гапаёхӣ морам дидем аму як фаҳмидем гӯшмон бод ёфту салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ алайкум салом сози хубе ака хеле исмаил ака саломатит соза иншаллоҳ ман хеле созтаин овозом омадаеста овозот омадааст хушрӯа ҳол дури сози хубӣ бародар саломатит хуба дар кадом шаҳроӣ дар сомалӣ аст ки мо биям зарплатата бигирам обратно бомедирам гап нест майли хай ку чахчах кунем мардум хай ку қасам бухӯ нагирехтӣ мо пеша и гап хабаро омадагӣ будем бародар эсе меҳроб 08 пеша и гап хабаро ман пешаи рамазон омада будам гап хабаро надоштагиро проверка дорам безеб ба худо ака шароито ганда ку чӣ мешуда бошад оси гап манам намедонам ман ҳамин аду рафиқо қати гав задум ту дар куҷое бошен овозотон рӯшана ака исмоил ғамшана гап нест зинда боше худованд ҳамавақт ҳамихи овозои ҳаматон рӯшани бурро боша худованд дар касб кортон баракат яв биё ғарм ифтору бо кав гулмоҳӣ кунем иншааллоҳ ака дар ин моҳи шарифи рамазон ҳеҷ ҷо буромадан намефорад то охир ними саҳар мехезӣ камтарак кор мекунӣ мебинӣ бегашта салом алейкум сози ака меша раҳмат алҳамдулилло баъди соли нав мегардем иншоалло баъд аз соли нав аэропорта махкам кардан аз тарафҳои тоҷикистон омадана имрӯз як хеши мо аз душанбе гашта рафт хонаш рости гап нафаҳмидам ин чизоро мо дар ҳамин қишлоқем связ нест охи ма гапу хабар қафо ҳамин свет гум меша связам гум меша илоҳим худованд ҳамаи ғариборо дар паноҳаш нигаҳ дорад омин омин
бача кияй куиҷа биё ягон кас эфир бироя чахчах кунем бекуман дабавид кира роӣ кунам ку блогеро дар роӣ кунам ягон блогер дроя вай блогеро бисёрш дарак доран аи гап хабаро Said Dost tinch ҳамун лангариро дабавид накунакада илтимос пури банд гап мезана чиба вай да Москва вай бисёри гапҳоро медона охи ман намедонам бобои лангарӣ да ҳамиҷаи биё кӯ боло бро бобои лангарӣ о мирзо имрӯз билет доштана паридана душанбе безеб вайфайли чиз безеб салом алейкум брат ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ака исмоил чида мечаспи связсон безеба чи хай инҷо тоҷикистон бародари азиз инҷа тоҷикистон ҳамиқа мешава салом алейкум ва алейкум лангари лангари да ҳамиҷае ку биё биро эфир чорта чахчах кунем ку пурсемед ягон гап хабари нава чахчахҳоро ку фаҳмонон чӣ гапай олида Москва ака исмоил вазъиятҳо турб чиба чӣ турбай броин ягон тидиҷа ку нақл кунен охи ви айтҷк ихе кунан безеб ку хоҳонема мадания қатъи кӯдакошто охириморо не рафтесиян мардам ака исмоил гражданин Россия ака не гражданин Тоҷикистон чӣ хел дорем телеграм ёки ютуб қатъи телеграм қатъи бародари азиз через телеграм ҳами чира вай кум маҳин пагидон карам муртазоро давай занзан гуки акад мега эфир исмоил коро соз мешавад раҳмат алҳамдулилло соз бисмиллаҳ ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ай худованд мушкилиҳои мардуми ғариба осон кунаву алло нигаҳбоншон боша бовар ку дай хеле гапу хабар безеб рафт питер бордуроем бику намешавад сам Саид Муртазо да ҳамиҷаи Саид Муртазо да ҳамиҷа боши як бор биё эфир дро паника накунен ҳичи гап нест мардума натарсонен ҳама садай манам намедонам ягон гапу хабаршо намедонам салому алейкум ака исмоил ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ака кайра се сафар мекунӣ насиб баъдаи рамазон салому алейкум бародар исмоил ва алейкум ассалом гандане вазъият безеб гуфта истанда Москва ку кия ҳамиҷа Москва да ягон кас ҳастай охи ку мардуми Москва биёен ҳамин лангари да ҳамиҷаи биё дабавид кунем мана вай ҳама гапа медонам инак документома гирифтан зарграни русум накун штраф пешӣ гуфтан чари сайт чи дурӯғ мегӯӣ ман гражданини Москва мара ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ дигар телефонро бикушам ки довоз наёяд чокари бародар сӯзи худ кинҷи чигронаи худо
чӣ ҳол дорӣ? Чӣ гап хабарҳои дар кадом шаҳрҳоию? ما خودکی تولاده دین Улада ها чӣ گای гапай даи مسکو дулат чӣ гапай? Тенҷияй рейд фейд нест? رید پید فقط هم در شهر مسکو. Ман ростӣ дар ҳамин қишлоқам связомон суст дига ин гап хабар дарак надоштум. Як чиғот фаҳмидам ки як машҳадаш гузашта. هم خیلی история کردن ای در توجیکو خیلی بیعقلی نبود و ای تا حاضر بواری نیومیسته که هم خیلی کردیم در اومدن کروکر سیتی را شندگی کینوتئاتر چی زالی کلون بود کو فаҳмидагии умоне ки мехена рафтагӣ ман Москва да кам гаштагим. همون залда 6,500 odam می‌گنجیده 6,500 بلیت فروختگی بوده ما گپ زدم برینسو گفتیم همون odam بلیت فروختگی بوده این در اومدن کالتاش میگیریم وقتم کمتره در اومدن 3-4 توجیک میگه در اومده اگه با گفته خودشو راولی انیق نیست ای پشکمی اومده پرونده رفته تا همین روزه уже معلوم شد که اصلا 37 نفر مرده дар WhatsApp омадагӣ буд я смс дар WhatsApp омадагӣ буд ки 90 чандта 93 та гуфтаанд. Чандта гуфта буданд? اخیرانش در چی برآمد اصلا 37 تاشی آخه این که بدختر بدگیش ما هم مردگیش هستیم ҳамин бобоҷон 88 дар ҳамин эфир бошӣ бобоҷон 88 ё лангарӣ ку бироен ягон ту эфир да ку ман пурсум шумора чӣ гапай? о анам бобоша бугу бобош бо хела бо чи ай лангарӣ биёя вай медонам вай чӣ қам чӣ гапу хабара медонам ба фикрам. ам бобошам ам аки ин вазъияту яснай бо гапи чапи ки ҳами қаки естам бобоша иш иса мегум охир ҳам вазъият худаш безеба биен ҳами гапи чаптуна бад дабмони неда иш ҳами гап кесан бобош ку хапай рамазон бас кине гуай ба намедоне шуморам ябора гузон мал хака исмоил нам хеле гапи чапаю ки бобош ҳамиҷода набоша бидроя ба кани оли ҳамиҷада боша ози медро бобои лангарӣ ҳамиҷада боши эфирро силкара дар WhatsApp ку авай бардорем бобои лангарӣ дар эфири ку дар ҳамин поён нависон ягон чӣ салом дар Питер ҳеҷ гап нест ман ай Питер шуморо тамошо дорам Питер хай худованд акӯ Питер да нашава ягон гап хабар ки ин мардуми мо ҳама дар ҳамин салом 157 нафар мурдагӣ ҳамин роиш кине ҳамин эфира роӣ кине ку дар куҷай охи вай наметавонад ягон блогера гӯед бобоҷон 88 дар ҳамин ҷай бобоҷон 88 та гуфт биёя дар моҳи шарифи рамазон ай худо наметарса исмоил файрод накунад э бача бас кинед дар ҳамин рамазона ҳамин гапотона мекеш шумора бобои натарсе э марда вай террорист миллат надорад террорист ватан надорад чига рафти ҳамин Америка моро
Haydi espirito sono amici la campioso. Salam alaikum wa barakatuh. Hiç şey yok yani. خودت نشانته من وایس نشانته خودت نشانته Salam alaikum. Mikrofon taya bukuş giriyon ku. Small Peter nameri. Peter meram nasib bad ay Ramazan. Salam garibo wa alaikum bas salam. Sozen mardum garib. Wa idri Tojikistan çaq dorem qattum. Ulan garibo bujona. بیو بس کنه دم ما شریف رمضانی مردم هم داوجا جان داده سای خیلی گپ خبرو شده این مردم هم در رید و در پرابلم شما گشته ولی هم همی فلانی خیلی فلانی و خیلی همی آواز نیسته گپت میگذره امیر 7000 گپت گذره تو گاوزن آخی گپ مونو میگذره و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته دیگ دسی دیش خونه دا اکا اسماعیل کلوش چیه نه کلوش داده نمیتونم کلوش داده نمیتونم او در مسکو اکا شما سوستو پس کردن da olmamışsa. اکا اسماعیل کلوش چیه نه آدمای ناشناس دا کلوش داده نمیتونم ای برادر چهار تا بوزیچوی چاق چاق خلاص نمیشه من در قشلاقم گشت ببینیم اینجا کارو باری خونه که رئیس سوسو همین خونه در روز گذرانده گشتیم آدمای نو آمده لعکو فراموش نکنیم اما کسی خوش آمدیم و علیکم اکا اسماعیل همین 7000 بلاک مونین 7000 بلاک مونین خواهد سلام از سنت کریموف سنت کریموف سنت سلام علیکم چرا رمضان در او خواه حرام میخرن ایره نمیگن حرام نخرن نمیخرن حرام دروغ نگو خی و حرام نمیخرن تا کجا میدونی و حرام میخرن او پس سوید نکنین اسماعیل حاضر بس سویتین میبرشه اوه داف کنه خیلی چیزا نکنه چاخچاخوی خطا نکنین Avrasiu ne хочешь скоро поеду. Ака Исмаил мара шинохти. Не Роси Асадуллои Али нашинохтум Росига. Рус фақат ба духтаронати Кулуж бугу. Девонаи чи одамои шиносум да Кулуж додагим одамои ношинос да Кулуж ҷо Кулуж мети. Ҷа администратор мемунӣ одами ношинос мегирам мара удалид мекуна яла хонагиҳо хубан. Дар модар ҳама соз алҳам бузичора алаф шонте оғул рафтестай. بوزیچه هم دیگه نمونده یک جا بوز موز دیگه هم خلاص شده گمل انگره بولوشنم کار ندارم این خبه چرور هرگت خبه میزنن توبه خیلی مردم همی خیلندوش نیزجای پچیمو سلام علیکم آقا سوزی تنجی سلام خبه میشه الحمدلله رحمن چکری شده نه چکری نشده اوزی چکری نشده چکری نصیب ده باشه ممکن همی ماهای اپریل در اولوش در شود هم اولوش در یا آخیروش در همی که ابراد نپراوید اکا جان در حق غریبا داغو باشه انشاءالله گب نیسته همی بابا جان 88 بابای لنگری همینا در کجان همینا بیاد که در همی جا باشه بیاد در افیر شیری نر بود و هوا چخی
тен шидаги бодаву ам қабодавои хушур шуда ки савза дамидаи дига дарахто гулкунӣ да дуромадиянам қазур шуда ки салом алейкум ва алейкум ассалом ҳама кас чӣ гапа питерда ман да питер нестам бародар намедонам охи ман да худи не да эфир набиё ман да худи тоҷикистонам худо нигаҳбон мо балечи ки шумо мака мардуми роғун зинда боше мардуми роғун файзободаи не да ваҳдат як килӯс 15 сомон сози хуби ака меша алҳамдулилло салом алейкум акаи смози сози меша алҳамдулилло ҳар ка алафда рафти история хара нақл кун брат саид муртазо биё ку питерда чӣ гапа ҳамин саид муртазо надонам ман намедонам да метро планер кор да метро приморский салом алейкум салом алейкум энҷи хубӣ эша раҳмат наоши дуромада нашидаст табид нав дурома и камерат бо да ман сиё нишон додаста ба фикри мардум мебинану ман наметавонам дида чӣ гап хабара корхона созай соза ҳамин ақс навои билетҳо айс камкам баъди ҳамин вазъияти везеб тағйир кардаи хестесай одам подам мебиё қуртовхона охи одам ҳастаю қай мардум бисёрш дар ҳаросанд омадесиянд проверка бисёри баъд сахт рафтестай пешои метро рафт пешои метро чӣ бихора пешои метро пири ҳамин пири сагай гуфти ёфо қайки милиса намегем саг хатем халик дар омӯхта шудагиаст пири сагай ҳаминҷо одам ҳастанд қай камкам мебиёнад билет чӣ хелай нарх наво чӣ хелай билет қимат шудай арзон шудай билет ай тараф қимат шудеса ай тарафи тоҷикистон арзон шудеса ай тараф қимат пешай рафтани ман айса арзон шудеса ки медонанд ки хиди давос мебиё барои ҳамо арзон кардесиянша саатҳои 5 да метиҳанд саатҳои 8 9 да мекушанд свет нест связ нест манам чанд рӯз шуд дигар эфир инами хеле абин нависондагӣ мардум да ту буромадеса ё не дабан ҳеч чӣ набуромадеса аммо буро омадеса амада и бача кайс ма хондан ки ман хонда ягон чӣ ман да намебуро тура бардоштум дига чӣ набурам билет чӣ хелай оли ай питер ба душанбера чанд сум шудагай билет ҳамин ҳафтада воҳ медони пагаву пагаи дига беяд қиматаю ба рӯзои абиш нархиш рӯзои 29 да арзон астай 16700 рубл 16300 амехеда арзон 16300 рублай рӯзи 29 рӯзи якум да баъд 16000 15500 дигар рӯзош қимата ҳамин наздик мебиё бисёри баъд хисеса одамо бисёр рафтасиян ай тараф баъд ай чӣ сабаб боша намедонам нархиш қимат шудеса ай тараф ҳамин санкт петербург душанбе ай москва душанбе 10,000 буд ай москва ози ай москва 14-15 хиста мардум омадаистиян барои авай хеле вазъият чӣ гап хабар барои авай мод надидем ягон гапа манам ҳами ай даҳани мардум фаҳмидем гапча чӣ гапа дига чӣ мегӯям ҳамун гап чап надидагит соза яка ба худо ҳами ҳар рӯз як каса қапида бурдестияну яптам мантуқаи ҳами бери интернет пир шуда ядам бе интернетию бе связи ҳамун ҷои хумон соз буд ки як чиза намефаҳмидем дар бораи як фикр намекардем соз буд пеши интернет медурои меги як чиза тамошо кунам камтар табум болида шава вай шава медурои фақат нами кашок ба пеши телефони ман ки ҷумсасти Ильёс ай да пешум ба пеши телефон медавайсу ай Москва гуфти чанд сум шуда 13-14 инаози бо мебинам инаози бо мебинам ай нависона кадомеда ки билет дар кора мехоҳа интересоват кунад ё ки гирифтанияй нависондан гирам ҳамчи содоша дидан гирам
ай нози напурсидарам охе мебинам ина چی ирӯзао کار фақат می‌کنی؟ қимата از دوداری خود مایی دودار مای در کارخانه اینو ما و کس اسمال توجیک قروتوخانه اسمال توجیک دولی امین ایمان خودم توجیکستان то اومدم امین ахири ҳамин اسمال моҳра то ахири ҳамин моҳра қиматаш шудагия 13000 шудагия билет инами динад ё инами саҳари ма одамо дагир кардум 11000 буд оли 13000 шуда ай тараф хизондесиам баъд моҳои апрелда дуюм сеюм чорум панҷумда арзон ай 11000 на нархаш 11000 рубл илтимос даҳум числора бин даҳум число киҷо ба киҷора салом бародарам бобоҷон хушомадед ما ای تلفن کامنتار خانم کی خیلی نمیبینم من چیزا اکای سید مراد کجا باشم نه اکای سید مراد زنگ زدم دو قطعه گاو زدم با تلفن پرامو است دیگه ناو چیزا روی کردم شا یوتیوب پرامو افیر روی кардам гап наомад зададум қатиш барои билетҳо мегӯян нархҳои кадангир душанбера бинен ку москва ҳаст билет аз душанбе ба Москва чандум числаша бигем там числаш хати бинам ай душанбе ба Москва арзон шудагия 20000 рубл шудагия 20800 19700 инам хе арзони арзон 19700 ай душанбе ба Москва то ахираи моҳро баъд моҳи апрелда боша 23000 22800 нархҳо чамихела айвонукова душанбе даҳум число айвонукова душанбе даҳум число рӯзи даҳумда айвонукова душанбе ака 15000 рубл шудагия ду тарес дора ята саҳари ята бега 15000 рубл екатеринбург хуҷанд чандум числа 10 то 25 او داو چی خیلی مرتضی ода ҳаво гармай таи футболка гаштисам мебинака ай даҳум то 25 نمیبینیم ترا نزدیک سه ай екатеринбург کامنتار хуҷанд ай даҳум то 15 акан даҳумашда арзонтар ай 13500 рубл ай даҳумашда баъд дига 25 мода бошад 13700 ҳама хелай акай уфа моҳи май акай уфа душанбе уфа душанбе ай уфа душанбе моҳои майда ака қимат ай 20000 рубл 19500 ҳами хелай ай уфа душанбе ана акнун билет аз душанбе симиганҷа бинависонда ай душанбе симиганҷа ака دوشنبه با уфа دبین چند دوشنبه با سیمیگان نوشته 10 سومون گو ای دوشنبه با سیمیگان 10 سومون تاکسی تاکسی ده میشین 10 سومون ده میبی ای دوشنبه با پیتر بین چانسم شده инао зиёд ай қайди душанбе питерам саволи неми акара ҷавоб диҳам москва кулов пурсидай чандумда москва кулов 24 апрел 24 апрел ака 15300 рубл 15300 ва кулов да модели фам жуковский дам ҳардушам меан нархай ан ака айсан ай душанбе питера бинем гуфти ака баъди ид 11 мешавад баъду ид қиматтарак 29000 28500 ами хелуклаю беша ид инаи моҳода ози арзон шуда баъзе рӯзо шуда ина чорум ҳафтумда 25000 ай душанбе то санкт петербург 25000 прамои рейс або вариантҳои арзонаш аст через пересадка аст 21000 кайда перес пеша ид айнаке ёмаш пересадкаҳои арзон я рейс баъди ид аст 12 аст пага ида через пересадка арзон неки посадкаш камтар до пересадкагаш аст 22500 рубл 3,5 соат дар Оренбург а 21000аш ду пересадка дора ята дар Оренбург ята дар Москва 28 апрел Иркутск чансма душанбе Иркутск
28 апрел. 28 апрел ана истайрес барои айди шанбе иркуз рӯзи 27 мастай 38300 рубл. Тоҷикистон ба пеш Москва Приморск. рустам ино созан ама мардум соза мардум приморский. Ама созай назай. Иҷа бародар савол дода ки ай кудаки 10 сола чанд пул билет. Кудаки 10 сола дар реси Сомонаи 50% ҳисоб мехӯрад, дар ресои Урал, Утер дига самолёто боша 60%, 65% то 70% ҳисоб мехӯрад. Кудаки 10 сола. Кудаке ки аз 1 сола то 11 моҳар ҳаст, қариби 1 рӯз ба 2 сола мондана ҳаст, вай дар Сомонаи бепулай дар самолётои дигар боша 10% то 15-20% ҳаст. 10%. 13%. Уралда 13%. Кудаки майда. Кудаки то 2 солара 13%. Ана кудаки то 2 солара дар Сомонаи бепулай. Бепул. Ҳама ису фарқ надора бепулай. Кудаки майда. Иҷа бародар савол дода ки Айхуҷанд Екатеринбург 25 числада 23400 рубл бародар аз Хуҷанд то Екатеринбург. Айхуҷанд то Питера чанд бар? Айхуҷанд то Питера. Ҳозир мебинем аз Хуҷанд Санкт-Петербург. аз Хуҷанд Санкт-Петербург то охири ҳамин моҳро ҳастай 24000 рубл. баъд аз ин моҳ ҳама мехел 24000 рафтагӣ бо мобайнои мода даҷа арзонтар меша. апрелда 23000. баъдои ид боша Айхуҷанд то Питера 24000. абрад наша мебинем. Абрад наша мебинем аз Санкт-Петербург Хуҷанд. ватсапи мана дорен, ватсапои ман, ватсапои авиасияи мо кор мекунад, номерои телефонмон кор мекунад. Ман худам Тоҷикистон дам бошум, ин додарам дар корхона ҳастай, занг зане кадоме да билет дар кора чиптаи ҳавопаймо ба тамоми гӯшаи дунё фарқ намекунад. Америка мери, Тоҷикистон мебиёи, Россия мери, ки ҷое мери намери, билет ҳаст. касе да билет дар кора дар он ватсапи мо як занг мезанем, мегӯем ки додари Исмоилӣ тамом, додарам ҷавоб метиҳад. Тап тап нархи билета мега, билетона мегирем ба нархи арзон, боварӣ, ба боварӣ билет мегирем, мезанем, мебиёин тоҷик. Ки ҷое биёи. Ки ҷое ки баъд анакил мебинем аз Санкт-Петербург Хуҷанда мебинем. аз тарафи Питер Хуҷанд рафтан 19000 рубл. 19000 шуда қимат шуда Иран. бо ҳастай моҳи апрелда боша 16000. моҳои апрелда 16500 ҳастай. даҷа 15500 рубл арзони арзонаш аз Санкт-Петербург Хуҷанд. билет арзон шудагӣ бидинеми гапу чап ба фикрам шуд, баъд ямин билет қимат шуд. инами дина даҷа ман билет гирифта будам, одамода арзон буда. агами билетҳои гуфтастам ҳамашон қариб 3-4 поён буданд нархош. 3-4 рубл ҳамин нархои гуфтагим арзонтар буд. ҳамашон як евро қимат шуда. брат ай Сочи Душанбе. Сочи Ахта эҳтиёт кун, нигоҳ кун телефонора, зангои мардума ҷавоб ай де. Сочи Душанбе бародар то охири моҳро ҳастай 20000 рубл. 20000 баъд мобайни моҳ дар ҳастай 4 апрелда 19000 18500 рубли ҳастай. боз ҳиҷома ягон кас омадеста, ҳиҷома мардум, ҳиҷома биёен охи. тамай шарифи Рамазон ҳиҷома кардан суннати пайғамбар ай. Биёин ҳиҷома гирен, ҳиҷома Исмоил тоҷик дар шаҳри Санкт-Петербург. Биёин ҳиҷома гирен кам кам. Бочка, фитобочка, массаҷ ҳамаш ҳаста. я бародар савол дода Айдушанбе Иркутск бин. Айдушанбе Иркутск бародари азиз 38300 рубл. қимат Айдушанбе тарафи Иркутск омадан. Безагран меша, граждани боша. агар граждании Россия боша безагран паспорти российский наметавона рафта. Ҳамин ту мана дидасти Муртазо? Оренбург то Душанбе. не ки боду ҳавои қишлоқ зур шуда, ҳамин хел дарахтҳо гулкунида дуромадиам, боду ҳаво қаз зур шуда, кӯҳҳо пури барфаю. бародар Екатеринбург Душанбе нархаш 9500 рубл. 9500 рубл Оренбург то Душанбе. як рейс ҳастай рӯзи 31, як рейси дигар рӯзи 5. рӯзи 5-муш боша 11000 10600 рубларам дорад. ду рейсай. ду рейс да як рӯзай мақсад. бо рӯзи 12 дер рейс мешавад.
پیتر دوشنبه سن پترزبورگ دوشنبه روز 25. نسته بریم رفت اگه بسری گوش رفت جورا تئوری به افطار دیده چند ساعت مونده به شما؟ ایروز 19:30 نشده اوزی 3 ساعت و 20 минут دیگه مونده گه در جایمون 21,000 یک ماه اپریل بیاد قیمت از سن پترزبورگ دوشنبه 21,000 برای یک نفر آدمی کلان کودکان خیلی ایجا نویسندگی که دو کودک که و مانند که نو گفتم کودکی که 8 ساله پایان باشد 60 8 ساله پایان باشد 10% 13% دستمانه را گرگالتا دستمانه را بفلای کودکی که 8 ساله بالای نرخش 50% در سومون ایر در اورال در دیگر سمایلاتو 60-65%. ولی هم سومونه را پیتر در هفته دو بار دو بار میبینم. سه بار بسیارتر شده دو بار تا سه بار هم بیو 14 число бояд бардори дига савол дода 14 да хай нисбат ба вай арзонтар 17500 рубл 14 да санкт петербург душанбе питер душанбе панҷум пурсида питер душанбе панҷум да бошад 15000 номрои болои сарта кам нишон те ба камери пушта ё ба камери пеш нишон те номроро мардум бинанд. да видео чапона метавон администраторора гу номрои фаҳмида санкт петербург душанбе панҷум дидем билет 25 душанбе гира номрои касе да билети ҳавопаймо дар корай да иними рақамо нависонед рақаморо да комментария нависонагу майрам москва душанбе чандум да бинем ака каромат коя кадаги москва душанбе чандум да бинем ака москва хуҷанд апреля чанд сум мегам москва хуҷанд ҳозир мебинем москва хуҷанд ай москва ба хуҷанд бошад 13500 рубл 29 сеҳум да пагаи дига бошад 14400 рубл 29 да москва хуҷанд ин москва душанбе 29 да бародари азиз 14000 ай 13600 рубл ду тарес дорад аз москва душанбе номрои ватсапа нависондеси ан администраторо ё накине нависоне амиҷа фани администраторош ки нависоне номероро 921 771 51 05 я бор дига мегум 921 771 51 05 амун номрои манам нависонам мешохид амун номрои бар надора ҳар даш номераам аккаунт нависона мешавад 952 225 69 33 925 оли амин ами додар майда амин номром занг занем касе да билет дар кора Ташкент Минск чандум да бинем акаам кадоме ки менависона числашам нависона ай питер душанбе бародар ами адурӯзоина да ҳозир мебинем бо як бор дигар нав дида будам санкт петербург душанбе ирӯз уже пардиёча 20 минут пас успед намекунӣ паги дига беяд қимати бадай рӯзи 29 арзон нишаста яка 16500 рубл рӯзи 29 санкт петербург душанбе боду ҳавои қишлоқа диди муртазо зардолуро задам навдоо шамаша задам тоза карамша вале ҷамъ накардем 2 сола дорум чӣ мешавад ду бачаи 2 сола дошта бошӣ барои намешавад бояд дар аэропорт метавонанд туғрӣ кунанд ягон нафаре ки ҳамуҷа бисёртар одамо мерананд пеши билет мегиранд я чадахида да оформӣ мекунанд саправадаиши я ти дигариша бошад дар ягон нафари дигар баъд вай мебинӣ чӣ мекунанд баъд билетша туғрӣ мекунанд мере хеда намешавад ҷа гирифта бура ҳозир ба мекунам намедонам аз ё дохӣ ҳозир мо зарад гира 100% шава гуфт ба мешавад 100 нашуда ҳозир ба нав 10-15% ай сочи душанбе панҷум ҳо тофтесай муртазо о диди барфакҳоро диди эҷа ҳафтош даҷа тоҷикистон агарм шуда эҷа панҷум дай сочи душанбе рӯзи панҷум дарес нестай рӯзи чорум дарес ҳастай 18500 рубл аз сочи душанбе хонаро диди муртазо кришниша чӣ хез задам валдим Перемота Минск
Tashkent Minsk. از تاشکент تا минск ахирои мо дака рӯзи 30 21500 рубл. иҷомаро бародари азиз ки табочка массаҷ дастрӣ мекунанд, массаҷ аппаратӣ, хун гирифтан, банка, ҳамаш дар дохилаш 2000 рубл. тоқа қатъи аз чоғ меёрӣ тамом. نه اینمی راه را دیده مردم تماشابینو دیدم نه افتی. انم یم سراقه که من گفتم خر قطعی الاف میوارم در روز 4 بار 5 بار اینا مجا میواردم شوخی فهمید یعنی مردم 5 کیلومتر قریب Oz мекунем. Ай Ташкент Минск 20 бор шуд савол додасем ҳамҷакаҷон ма гап задисем ба фикр мовозон нарафтесай. аз Ташкент Минск ахири мода ҳами 30 дарзона 21500 рубл. баъди 25 число дорад нависондагӣ ду кӯдак як 6 сола як 4 сола занак акаҷон акасе ки агон бародар додоред дар WhatsApp нависони ака бо ҷавоб метиҳем барои обшиша ҳисоб кардан. Санкт-Петербург Душанбе. номерои авиакассамон як бори дига мегӯм 921 771 51 05. مرتضی лабай هم نمروی авиакаса را در комментария нависондан гиру бин смс ро хай барвақтарак ҷавоб бо ман ягон чиқати мардум гав занам ман ҳеч кара намебинам айҷана ки мефаҳмӣ ай бисвяза ай бисвяза не аби связ нестай телефони мана чӣ балои задаам хеле шида айсочи душанбе бародар 8-9 савол дода айсочи душанбе 8-9 данестай 7 даҳастай 20000 рубл айсочи душанбе. иркутск хуҷанд панҷум. иркутск хуҷанд озир прямой рейс нестай через пересадкай фақат. як гап гӯ муртазо лабай гир видео кун билетора видео кун ай билетора нархоша гав зан ай Москва Душанбе ай Иркутск ай Питеро ай тамоми ҷора гав задан гир видео кун дар канал партифтан гире ман прямой эфир дақати мардуми чақчақ кунам ба Масih bozi ozavать дасаман бегал я видео макину мепартон иншалло бегал меброяда ки баъди шом мумкин брояд видео. да билети самолёт дар корай ози видео мекунам мепартоя бо дар рақамои WhatsApp нависонен ҳамунҷо рақамои WhatsApp-и авиакассамона мемонанд дар ҳамун рақамо кадоме да билет дар корай занг задаву нависондан гире пурсидан гире ҷавоб додантон мегиранд майли давай ман қати мардум гав занам намебинем ичра онот ба худо ака иншалло бо алоқа даем дуре бародаро кадоме да ки чиптаи ҳавопаймоӣ дар корай да ҳами канал мебро иншалло кӯшиш мекунем ҳама рӯза видео кара партоем аз киҷо ба киҷои дар корай чиптаи ҳавопаймоӣ бисёр одамо ҷа савол метиҳам ба мегӯяд ответ надодӣ акай ҷа нависондаи числаша нависондагӣ нести ман чӣ хел бинам ака инам як савол дигар акара ҷавобшо метиҳем ба тамом Екатеринбург Душанбе чансмай ҳозир 30 числа ба монандем бародар нависони Екатеринбург Душанбе рӯзи 30 ҳастай бародари азиз аз Екатеринбург то Душанбе 12500 рубл бо пули русӣ 12500 рубл прямой рейс. аллоҳ нигаҳбонтон иншоалло видео мекунем мепартем дар бораи билетҳо нарх навош майли чакама биромадам ман тайёрӣ бинем ба чира 1-2 соати дига мондесай ба намози шумо давай майл давай хоҳ бачаи гав зад ҳеч кара намебинем смсои мардум намебиёд дар ман чӯи хеле боша кани нависона ягон чӣ мебро смсотон кани ягон чӣ нависонен чиҳол дорем мардуми тоҷик мардум созе хубе ку нависоне ягон чӣ ман мебинам смсотон биромадак дар уҷа вақти гавзанида ози меброя намеброя ҳичи намебро ку безе ба худо
چسب چوکر من نمیبینم یکم چیز دیگه Bahmet efir de gaz خیلی شده اما جزیر شد